ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони канали Кормонтиҷӣ. Навораи имрӯзаи ман аз бозори Кормон, панҷум дарвоза, тарафи Кормон-сити, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор бастаношкаву шлопкаҳои занона ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарие нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам. дӯстон, ба шумо хотиррасон карда гуфтаниям ки пештар аз ин дукон ман як навореро пешкаши шумо намуда будам. вале афсӯс, дар навори гузашта ман натавонистам як чанд намуд моделҳое ки дар ин ҷо ба фурӯш гузошта шудааст ба шумо ба навор гирифта нишон диҳам. вале имрӯз ман тавонистам боз як чанд намуди моделҳое ки дар навори гузашта натавониста будам ба навор гирам, имрӯз ба навор гирифта ба шумо нишон диҳам. марҳамат, биёед акнун якҷоя видеоро тамошо мекунем. ҷураки гавзан нархоша. Ассалому алайкум. Ана кадомша яки чанд сумаи навинкаи бо? Ё бори нави Туркия анака. Ё нашлобкашам ҳаста, ҳамаш ҳаста. Мақсад ё 250 сумаи скидка дора. Не сиёша, бо иҷа бо чанд моделҳои бо дига пастакошам ҳаста Туркия дорем. Айу дорам. Ё сифатои нағзи чӣ дорам да? Хубам. Инешам борои Туркия. Ё ака бори Туркия нағза, качествошон хуба, беҳтарина. Кожаи тозан, сиёшам ҳаста. Сиётои сиё дора. Нархошон ё 280 сомона. Размеро ай 36 то 41 42 ҳаста. Аму фирма бо ай гилаш ҳаста. Мақсад борои нағзан, турки тозан, ака кожан да мақсад. Ина фирма туркан ака. Хеле простой нестан, бори нағза ака. Вам я больше шлопко сейчас я прозрачный шлопко, на тапочку прозрачный, мақсад прозрачный ҳастан. Нағза кашида. Ё ҳастан ака. Ё прозрачный ака. Баъд ҳаста ака ҷони ма ки боши. Баъд боша ина ё ҳастан бо прозрачный. Ина ё бо Туркия стилои тоза бори наван. Ё хушбан сифатои хуби. Пошнош баланд бегӯрам. Пошнош баланд. Пастак надорам бо? Дорам ё бо ина гилашам ҳаста. Кожа иш. Чанд сумаи нархошо намуду ки тамошо. И мақсад 250 сомона и якум гирифтаги ба навормон 200 сомона арзон меша, скидка меша. Скидка дора доставка? О, доставка бесплатна. О, доставка бесплатна. Мега ки соҳибкор ки ай тарафи соҳибкор доставка дар шаҳри Душанбе Ройгон буда. Ройгон. Бесплатна. Ки маъқула заказ кинен, ман бачара да экран мемонам. Мақсад бо иҷоса бинем. So гавзанон кинен озод бо нархи خیلی ارزان میکنه. خیلی ارزان مفید میشه و ارزان خیلی خوب باشه. اینجا مود وایکات کی نصیحت دادی که اگر زنگ زنه با ارزان میکنم با دستاف کردن داشته. همش بروش بروی ترکی بده اینجا. همه مدلای نمونه. بناوری سگینه همش هسته. بروی نوی ترکی. ای 4-5 نمو رسویت که هسته. مقصد نه رسویت کام هسته. دیگه کدوم سینی سولو بیشتر میشن؟ هسته با واینیو هسته. بود هسته دختران هستن که سارمنی هستن. خودمون هستن که عروسکو. عروسو این ایجا هستن عروسو. نیجا عروسکو. آره بیشتر میگه عروسو. عروسکو ایجا هستن. مثلا جهان اسمیتوش هسته. کدوم سویتو مدلی که معقوله همش عروسی. خیلی بروی بسیفات نداره. ё 660 сомона арзон мешава, мақсад скидка дора. Кадомаш ки шумо да маъқула. Чанд сомона? Як мобила. Баъд 200 сомона ка. Во 250 200 нархи муфид арзон меша, скидка дора. Барои гунду ҳама ҳозира пушана ин. Барои гундухтарони зебо, барои модарон, барои хоҳарон, барои арӯсакон ҳамаш ҳаст. Нишан хушб да бо тур бошад ҷо. бени ҳоя. Ин чанд сомон? Тур дора? Кадомаш? Бош ҳастай бародар, ина ё баландош ҳастай. Ина мақсад ина баландош ҳастай, 250 сомона скидка дора. Иш ки 250 скидка дошта боша, ана иш бояд
пастаракш ҳаста 180-160 сомонда метавонад. Хай бо айпеш бо одами лаёқатманд боша, бо айпеш бо мақсади муомилаи нағз мекунем. Скидкаш қатӣ. Меҷа бор бисёр ака. Ҳама расветкои туфлия дорем. Тамоми свет расветкои туфли қади задагиам ака. Ки бибири хират беҳад бисёр дорем. Инами тамошобинон агар харидорӣ кардан мебошем, дарвозаи 5 гӯен, ҳам бача рост, ҳам дарвоза дуконаш метова. Ба дукон шаки омадем, бо скидка дорад. Беҳад бибириш бисёрай. Чӣ намуде ки дар кора ҳамҷа ёфт мекунам? Барои гулдухтарони зебо, барои хоҳарон, барои янго, барои ҳамашон иншаалло бори хубай ҳаст. Нами 2 точка 3 точка бори хичая мегӯям. Пастчаи баланд. Обшан нишон бикун. Ин точку ҳамашда ани худаш савдо мекунад. Чӣ қадаре ки дар кора ҳамҷа меёви, ҳам навинкаш аст. ҳам кадомеда ки ай бораи пеш маъқул буд, мисол наёфта да ҳамҷа ишомро ёфт мекунам метар. Бо борои навбатӣ омаданда? Ина бо борои навшон омадагай. Ҳар рӯз бо бори нав омадаша. Иншоалло бо бор меша баъди ид. Ина бо ваъда кард ки баъди ид бори навшон меяд. Ҳамаш модели тур. Баъд ба навор агар мешавад. Ана ёҷа бо ки ини вора куҷа бӯни туриёро як реклама ки чанд сма нархеш. Кадомаш? Небурам. Я бисёр беҳад хушиём. Ё беҳад хуба. Ана ё хуба. Мақсад барои он духтароне ки мақсад барои ҳофизо ҳам ҳаст, барои гулдухтарони арӯсак мешавад, барои баён ҳаст. Мақсад ҳар намудаеда. Ё хушуракам. Хело сифатои хуб дар ишон хушуракам. Сифатои аъло. ҳама светиш ҳаст. Как тамошобини мо иҷа натавонистем ҳамаи вора ба навор бигирем, барое ки фурӯшанда бисёр зайнид буд. Мо ваъда мекунем ки бо оянда дигар намудошам ба навор гирифта ба шумо нишон дидем. Небурам хушуд ки нархи чанд плаирам? 170 сом. 170 сом. Беҳад сифатошон сифатои хубай. Скидка дорад. Скидка дошта буд. Ман чизе ки тонистем я видеои майда кардем барои шумо. Мақсад ҳаст бо агар бухоҳанд лаёқатманди обуфи чӣ бошад. Ана бо агар борои навшон бӯе мо меоем ҳамаи магазин ҳамаша сиёнка мекунем ба шумо нишон медиҳем. Лаёқатманд бошад да пастам дорем басанчка турки тоза турка. Пошнашон хело хуб аст пастака. Удобна ҳама расветкош қати ҳаста. Ҳама расветкоша дорем. Аям ҳаста. Не светоша маш. Ҷа чӣ як бо нишон навинко? Нава мира нишон медиҳем? Ё бори нава. Ҳамашон бори нава. Бори нава не? Не тапичкои нава. Барои арӯсакон. Чанд сала нарх? 180 сомона. Скидка дора 160 меша. Ина ёш айна иҷа иси сар кардаги. Ёш 160, 140, 130 аптовиша. Ишавайна марҳамат кунед. Бо тапичкои нава. Ми чанд сом нархош? Шлоку 90 сом, мен 70 сомонаш кардагем. Ин нағма качество. Ҳама гилша дорум ака. Ина ҳама гилша дорум. Вани басанашкон хушкон. Ми басанашкон хушрокам мақсад нағза качествошон. Эда свет дора айраз. Байн эҷа басанашко турки дорум. Ҳама свет чиқати омадаги. Качествошон бори зеб нестан. Миёра бу нарх чанд? Ана туфлаи нав. Ё туфлаи 180 сом. Боша бо кадом бия скидка дора 150. Ба бори нағза каблукошон удобна кожа дора, лак дора, бо дигар нарх дораст. Ми каблуку чӣ? Ҳама стилора дора. Борои туркам ҳамашон. Чанд сом каблуку? Каблуку 170, 180, 160, 150, 250, 350. Чанд сом нархоша бигӯяки? Я кажон риятсар мешайна 160 сомон. Аптовиш худиш 130 сомон аст. Мешидагиша ина ё. Ҳама свеча дорам. Баъд бо дораҷа бу не туриш омадаги. Еш турана кажон. Еш 170 сомон. Бешаш 150 аптовиш мешидаги. Бабай. Бай шумо ҳама размери калон чанд меша размери калон? Ичилане ки дачилак пуш меша сабон. Дугои попушиди размери калон чанд? У ҳаста шлопкой ҳаста ки то 43 дорам. Размери калон шлопка ҳаста. Иншаалло бия, иншаалло коша буд мекунем.
Hesab 100 بگی برا اونجا با دارم 70 تومان دارم بگم چه است این مقصد نه بعد همو بعدن که همو در نوار پیش طرف 70 تومان میشه این نفر رزمه چند سلام علیکم اپا جان کدوم اپا و مادران عزیز اضافه در نوار پیشترمون ایوب بود سیاج بود باز اضافه ما چی کدوم استوس کردم زنگ زدم که نبوده بعد نوبتی ده ای گلش اومده اما بورا هم استیلو مثلا بورا این از ایش هم اومده ایوش هم اومده اگر لایقمند گرفتن باشه چی باشه این نمرمون در طریق تلفن هسته کدومش معقوله زنگ زدن پرسن دستافکا 20 پلات نه من نمی‌خوام کشتشم سیاوش هم هست همه نموشه هست کدومش که شما Прозрачный чанс прозрачный 90 сум 70 сум мешава скидка не намуди навбатиш چیزش نمیشکنه نه او نمیشکنه و نازن کرده چیزی ترکان آخه اکا جان کچه پیش برو بگم در آخر این نوار باشد به همه شما دوستان تنسیتی و خانه آبادی و رزق فراوانی را تمنا دارم خیر نوارهای نوبتی ایمه را انتظار باشید